ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. ҷангвари аргентинӣ вазни нимёна UFC Сантьяго Панзинибио ба ситораи вазни худ Ҳамзат Чимаев визв дода ӯро ба муҳориба даъват кард. ман фикр кардам ки Ҳамзат Чимаев бо Колби Ковингтон муҳориба мегзарона ва ман нақша доштам ки аз матчмекерҳо хоҳиш кунам ки маро дар ин муҳориба ҷангвари эҳтиётӣ кунанд ва агар ки раваду яктой аз онҳо ба муҳориба баромада натавонанд, пас ман тайёрам ки ба ҷои онҳо баром. акнун ҳозир вақте ман шунидам ки муҳорибаи онҳо баргузор намегарда, пас барои ман ҳамаи кор боз ҳам хубтар шуд. чунки акнун UFC агар ин муҳорибаро хоҳам, пас ман тайёрам. эй UFC, ман тайёрам, навиштааст Панзинибио. хотиррасон мекунем ки чанд муддат пеш президенти UFC Дана Вайт эълон кард ки муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Колби Ковингтон дар коркар қарор дорад ва метавонад ки моҳи март баргузор гардад. аммо чанд рӯз пеш Ҳамзат ва дастаи ӯ эълон карда гуфтанд ки Колби Ковингтон барои ин муҳориба розигии худро додагӣ нест. аз ҳамин сабаб айни замон маълум нест ки Чимаев муҳорибаи навбатии худро кай ва зидди кӣ мегузаронад. шаби гузашта маълум шуд ки рақиби варзигари машҳур ва ҷавони тоҷик Нурулло Алиев дар UFC дигар мешавад. оид ичез журналисти машҳури ТАСС Игор Лазорин дар телеграм-канали худ хабар дода чунин навишт: боз рақиби Нурулло Алиев барои дебюташ дар UFC иваз шуд. рақиби навро интизорем, навиштааст Лазорин. хотиррасон мекунем ки аз рӯи суханҳои худи Нурулло Алиев рақиби ӯ бояд ки ҷангвари амрикои Трей Огден мешуд ва онҳо бояд ки рӯзи 25 феврал дар турнир UFC Fight Night меҷангиданд. аммо акнун аз рӯи суханҳои Игор Лазорин ташкилоти UFC барои Нурулло Алиев рақиби нав кофта истодаанд. айни замон Нурулло Алиев дар Грозный қарор дорад ва аз он ҷо нияти ба амрико сафар кардан ва тамринҳои худро барои аввалин муҳорибааш дар UFC оғоз карданро дорад. барои ҳамин мо ба Нурулло сафари бехатар ва омодагии хуби беосеб орзумандем ва албатта ки хабарҳои навро интизорем. ситораи вазни 61 кг UFC Шон Омели оиди муҳорибаи рейтингии вазни худ ки байни Кори Сентхаген ва Марлон Вера баргузор мегардад фикрҳояшро баён кард. ман мехоҳам ки Марлон Вера Кори Сентхагенро шикаст диҳад ва ин чиз аён аст, чунки агар чемпиони вазни мо Алҷамин Стерлинг баъди муҳориба бо Генри Сехудо дар ҳақиқат ба дигар вазн барояд, пас муҳорибаи мо бо Марлон барои камарбанди вазни 61 кг муҳорибаи хеле калон мешавад. ё ин ки ман бо ғолиби муҳорибаи Генри Сехудо ва Алҷамин Стерлинг вомехӯрам ва ғолиб шуда соҳиби камарбанд мешам ва аввалин ҳимояи камарбанди худро зидди Марлон Вера мегзаронам, гуфтааст Омели. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Марлон Вера ва Кори Сентхаген рӯзи 19 феврал дар турнир UFC Fight Night баргузор мегардад. ана худи Шон Омели боша айни замон муҳориба ва рақиби таъиншуда надорад ва ногуфта намонад ки Шон Омели охирон муҳорибаи худро зидди Пётр Янг гузаронида бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман дар канали мо обуна шавем, фикр ақидаҳотонро нависен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.